намехост, ҳаргиз намехост ки бо рӯзноманигорон ҳамсуҳбат шавад, яъне хеле хоксор буд. ӯ бисёр ҳамин шакарова нав медид. ҳамин куштингирам шида буд, авқоти дӯстдоштаи шакаров буд. орзу доштанд ки морам варзишгар шавем, пайравӣ бобо кунем. бечорагон, нотавонон, маъюбон анами табақаи авлод бисёр ёрдам мерасонд. кай ки меомадам дан пеш кавгоштагӣ буд, кавгбозия нағз медидан, дӯст медоштам. як марди баномус буд, нанг. Саидмумин Раҳимов ӯ бо ҳунари сари китф зӯри бозуи тоҷикро ба тамоми ҷаҳон нишон дод ва исбот намуд ки мардуми тоҷик чунин шермардони ҷасуру далер доранд. Саидмумин Раҳимов. мо бо ӯ аз солҳои 61 шиносоӣ доштем, чунки дар як ноҳия дар мактаби миёна таҳсил мекардем. мо дар дедоми танобчӣ мегуфтанд, ноҳияи Темурмалик ҳозира, он касо дар қишлоқи Ҳасанбеки Ҷорубхон. агар дар санъати синемо мо бо ному насаби устоди бузургвор ҳошим додоев ифтихор карда бошем, пас варзиши миллат, умуман варзиши миллати тоҷик, варзиши миллӣ бе нобиғаи асли худ, паҳлавони нотакрор, нахустин ғолиби мусобиқаи ҷаҳон дар соли 1975 устоди шодировон Саидмумин Раҳимов ҳеҷ аст. деҳаи ҷорубхули ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон, Парчамоҳ, завҷаи паҳлавони номдори деҳа Абдумумин хеле зиёд мехост ба ҳамсараш писарчае таваллуд кунад, аммо духтар ба дунё омад. волидайни Саидмумин тақрибан 6-7 сол таваллуди писарашонро интизорӣ кашиданд. танҳо баъди гузашти солҳо орзуи онҳо амалӣ шуду Саидмумин ба дунё омад. мелоди ӯ ба санаи 15 июни соли 1946 рост омад. баъди Саидмумин бародаронаш пайҳам чашм ба олам боз намуданд. варзиши тоҷик бе пирӯзии Саидмумин Раҳимов дар назди мо тоҷикон ҳеҷ аст. زندگی ما نقد بود، مردک خوب بود، مردک خوشرو بود. همه در اردو هوس دیدنی او بود. همه میخواست که ای خودم باشه و همه گفتم ای ما باشه، هیچ کس نگیرش. گفتم Саидмумин Раҳимов дар хизмати мардум буд ҳамеша.
ما صنفی 6 میخوندم. این هم یک تا خاله داشت. همون خانه اومد من خیلی صنف 6 هم میخوندم که دختری بود بالای میشتگی بدم. مرا دید خیلی عاشق شد. آوردن مرا فوتیه کردن. بعد این صنف 8 گذاشتم. بعد این عسکری بودن. این خدمت کرد 3 سال خدمت کرد و اومد که من صنف 10 را تمام کردم. خیلی با میبینیم که مرده که بازی بی خسرو گوشتینگیر اوچ خدا چمپیون شدگی نبود ولی همین گوشتینوی نمی ملی دا میره محلی دا میرفت ها. من با هم دیگره خیلی دوست داشتیم. گپ زدیم خیلی توی کردیم. هم دیگره گرفتیم. او در جارقل زندگی میکرد قشلو قشتگی بود. نموش جارقل بود. ایمو سویتسکی بود. جوانمرد بودن که در گوشتین ملی تاجیک و در گوشتین سامبو تحولات وارد کرد که حتی در مملکت روسیه که امی گوشتین سامبو با آنو خاص است راست گپ در نزدی برآمد سعیدمون رحیموف قائل میشدند. дар деҳа аслан гӯштин аз ҳунарнамоии наврасону ҷавонон оғоз мегардид. Сипас калонсолон қувваозмоӣ мекарданд. рӯзе дар деҳа гӯштин барпо шуд. Он замон Саидмумин 14 ё 15 сол дошт. бачаҳои деҳ бо навбат гӯштин мегирифтанд. падари Саидмумин мушоҳида кард ки писараш дар ҷои худ нишаста меларзад. тамоми баданаш меларзад. ларзааш маълум будааст. ӯ мехост гӯштин бигирад, аммо довар гуфт ки Саидмумин рафта бо гунҷишкону сагҳо бозӣ кунад. ин сухани довар сахт таъсираш кард ва аз нанг дар ҳунарнамоии аввалаш бо усули сари севҷӣ рақибашро мағлуб кард. ин аввалин пирӯзии ӯ буд. Саидмумин Раҳимов як ҷавонмарде буданд ки сиру асрор ва нозикиҳои гӯштини соф миллии хоси ниёгонро аз устоди шодравон, аз паҳлавони мардумӣ, ғолиби бозиҳои варзишии ҷомеаҳои Осиёи Марказӣ ва Қазоқистон, имрӯз Осиёи Марказӣ мегӯянд, шодравон Искандаршоҳ раҳматуллоҳе ки бо номи ҳалуки Искандари хеле машҳур аст, нозикиҳои варзишро аз ҳамон кас омӯхтааст ва то ба охир дар амали худ, дар рафтори худ ба мисли устодаш содиқ монданд. Саидмумин Раҳимов бо касе ки рафиқ мешид, то абад рафиқро иваз намекард. бисёр хислатҳои ҳамидаи хуби инсонӣ дошт. Саидмумин соли 1969 ки аллакай дар миёни гӯштингирони маҳаллӣ чун паҳлавони номдор шинохта шуда буд, ба факултаи забон ва адабиёти руси донишкадаи омӯзгории шаҳри Кӯлоб дохил мешавад. баъди 2 соли таҳсил ҳуҷҷатҳояшро бо тавсияи устодону рафиқонаш тариқи гузариш ба донишкадаи тарбияи ҷисмонии пойтахт месупорад. қариб 10 сол зиндагӣ кардем қишлоқда. بعد با کلوب دا اومدیم سودا داخل شد. اینجا در 2 سال خوند با ایجاره اومد شنبه. شنبه دا اومد همینجا دا خیلی مشق کرد، هم کار کرد، هم خوند. و ما را گرفت آورد همینجا. همینجا 2 سال 3 سال زندگی کردیم. بعد مالداوی رفت، کشتینگیری رفت. خیلی افتخار دارم که نبرای اولش میباشم. یکمین نبرش من هستم. بعد از من دادرم سلطان است. خیلی شاد هستم که این چنین بابا دارم. ما ورزشگران خوب
ҷавонони баркамол дорем, вале он салосат, он нафосат ва он назокати гӯштине ки мо дар ҳангоми паҳлавонии шодравон акаи Саидмуъмин Раҳимов медидем, мутаассифона эҳсос карда наметавонем. Саидмуъмин Раҳимов ватандӯсти ҳақиқӣ буд ва имрӯз ӯро наздикону пайвандон, набераҳову ҳамкасбонаш бо ҳасрат ёд меоранд. То синни 4 солагӣ, 5 солагӣ ҳамроҳи бобоям ва бибиям ҳам якҷоя зиндагӣ мекардем, ҳамроҳи модарам. Дар як ҳафта 4-5 бор пеши бобом мебиомадам дар вақти хурдсолӣ. ҳамин хотираҳо хело дар хотир ҳаст. 3 фарзанд дорам, ҳамин 2 бача дорам, 1 духтар. ҳамин чи қане ки ма ҳамура дӯст медоштам ва мара бисёр дӯст медошт. то рӯзи мурданша мо ҳамдигара нағз медидем, ба маслиҳат будем. Човандозӣ, бузкашӣ ва кавбозиро бисёр дӯст медоштам. ба дараҷаи чусту чолок будам ки то 26-28 маротиба дар як-якним дақиқа ҳарифро ба замин ҳаво медодам. баъд аз ин муддати 1 сол бо сабаби нохуб будани саломатиаш дар ягон мусобиқа ширкат карда натавонист, пояшро ҷарроҳӣ карданд. миниск мегем мо зону лат хӯрдагӣ, зарб хӯрдагӣ буд ва оператсия кард, ҷарроҳӣ кардам. ӯ сол рафта аз эрон натавонист рафта. дар вазни ин Тедашвили грузин чемпион шид аз собиқи иттиҳоди шӯравӣ. дар симои паҳлавон ки аллакай аз давраи паҳлавонаш 47 сол мегзарад, мутаассифона гӯштини миллии тоҷик чунин як абармадро ба мисли Саидмуъмин Раҳимов надорад. мо дорем дар гӯштинои мисол самбо дзюдо паҳлавононе дорем ки дар ҳақиқат доди гӯштинро доданд. мутаассифона ба ҳамин чиз мо ноил нагардида истодаем ва шояд дар ин ҷо федератсияи гӯштини миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи ҷавонон варзиш ва савояи назди ҳукумати Тоҷикистон, баъд 42 мактаби варзишие ки бевосита ба гӯштини миллӣ сару кор доранд, бояд ки хубтару беҳтар кор кунанд. баъди барқарор кардани саломатиаш ӯ дарҳол ба майдони машқ баргашт ва муддати тӯлонӣ тамрин мекард, дучархаронӣ, оббозӣ, давидану ҷаҳидан ва амсоли инҳо. дар пеш ӯро 5-умин спартакиадаи халқҳои иттиҳоди шӯравӣ интизор буд. агар дар ин спартакиада аввалин намешуд, ба чемпионати ҷаҳон роҳ намеёфт. спартакиада дар шаҳри Тифлиси Гурҷистон доир гардид. тобистони соли 1975 Саидмуъмин пайи тамринҳои шабонарӯзӣ дуразану фарзандонаш буд, фақат ба хотири ҳимояи шарафи як миллат. як мусобиқа ки мебаромад то як мора набудохе. аз хурдтарин пирӯзии варзишгари хурдсол шодӣ мекард. шаҳри Мински, Беларусия, чемпионати ҷаҳон. Саидмуъмин Раҳимов Тоҷикистонро дар вазни 100 кило муаррифӣ мекард. дар ин чемпионат самбочиён аз иттиҳоди шӯравӣ, ҷопон, моғолистон, булғористон, Испания, Британияи Кабир
иёлоти муттаҳидаи амрико, кореяи ҷанубӣ ва лаҳистон ширкат доштанд. рақобати нахустини ӯ бо муғул анҷом ёфт. муғулро мағлуб кард. якумин вохӯрии гӯем ки сахттарини вазнинтарини вай ба уланбатор баянмунх буд, монголия, муғулистон, ки вай чемпиони ҷаҳон буд аз гӯштини тарзи озоду бисёр паҳлавони шинохтаи ҷаҳон буд. агар мураббӣ 45 дақиқа барои машқу тамрини шогирд ҷудо кунад, пас Саимин Раҳимов дар бадали 3 соат расу 3 соати тӯлонӣ дар машқгоҳ буд. ягон дақиқаро сарфи назар намекард ва беҳуда намегзаронд. саидмумин охирин рақибашро аз намояндагони асосгузори гӯштини дзюдо дар 11 сония ба замин афканд ва унвони чемпиони ҷаҳонро ба даст овард. акнун ӯ дигар чемпиони ҷаҳон буд. хулоса ҳамаи вохӯриёша буриду чемпиони ҷаҳон шуд. чемпиони ҷаҳон шидагишта мо хона модарашда будем. ҳай пеш ҳам хонада бо шодию хирсандӣ кардан, баъз мо бозӣ кардан. бо омад мара бо гирифт омадем душанбе хирсандию шодиқатӣ. мо ҳама гулдаста гирифтем, дигар рафтем майдони ҳавоӣ қабул кардем, бурдем то 63 ба хонаша. чемпиони ҷаҳон шудан, хело марди боқувват. ман ҳатман мехостам ранги ҳаваӣ шавам. ҳамон вақти реаниматсия эҳёгарӣ дар хоб буд, бегоҳӣ ман соати 12 буда, пешаки якта шогирди дигар Рустам мегуфтанд вай буду, Сайдаҳтам писараш, бо писари дигараш Фахриддин, 4 кас будем. баъд ино 2 кас гуфтем хайр равем, мо шаб местем. вай ҳамин хел баромада ҳамта шишт, ҳарчанд духтур мегӯяд ки биё як уколот кунем, хоб ку мегӯяд шумо укол кунин мара мекушем. касали қам буд, чуш бемор мегашт, ҷога духтагӣ хоб кардагӣ нест. ҳамин рӯз бурданаш пагашда овардан ордаша. касали қам буд, мазаш набуд. марди пурқувват, ягон масалан касалӣ, ягон чиз дар вай намедидам ки гӯям ки бобоям касал мебошад ё ин ки чӣ, барое ки доруҳо истифода намебурд. ҳеҷ гоҳ ғами худаша берун намебаровард. 13 феврали соли 2009 шаҳри Душанбе, қалби ҷаҳонпаҳлавони тоҷик, абармарди ҷасур Саидмумин Раҳимов аз тапиш бозмонд. як хислат дошт ки ҳеҷ вақт қати одамо қучоқ оғӯш карда салом намекард. агар инам мо бисёр наздик будем, як мо ду мо ягон збор ягон ҷо якдигара намедидем, баъд оғӯш мекардем. ҳамон бегонӣ биромад соати 12 шав, ай 12 як 10-15 та гузашта буд, гуфт хеб рав, хона бирав, гуфт ман нағзм. خودش برآمد. من گفتم خواب کنه جمیدن تو ده ممکن نیست. نگفت هیچی گپ نگید. همین خیلی گفت. برآمد کریدور همون
далезда. баъд оғӯш кашиди гуфт хай Муҳаммад Расулов салом бигӯ хонада. гуфтам саҳарӣ чӣ биёрем ки? гуфт ҳичи дар кор неста. саҳари соатҳои 9 буд. ҷон супорид. вақте ман омада будам дар ҳамин ҷо дар даруни хона амҷад сон ҳам чизо қати печондагӣ дар замин истодагӣ я дидамаш. баъд вақте тобут баршданда ҳаракат кардем, зур задем, дастма боло мекардем, даст намерасид. вақт майда будем камтарда. ӯ ҳамин ҷога духтагӣ хоб кардагӣ низам бемор мегашту ана мегуфти ки ҳам марда касалай мегашт ки ҷои мефурудиш мера меомад. ҳамин як рӯз да ҳамин бурданаш балниса пагашта соатҳои нӯда ай дунё гузашт. ман танҳо дар вақти ҳолате ки ба қабристон мебурдам дар он ҳолат расидам ва аҳамият додам ки ҷой набуд ки ман худам тобути бобои худро дорам. амқо мошинҳо буданд, одамҳо бисёр буданд, тарафи лучоб буд. дар хотир ҳаст, дар хотир мемонад чӣ хел ба хоб гузоштан ҳамон ҳолат. худам камтар алам меояд ки худам дастам нарасид дар он ҳолат. аз одамҳо бисёр буданаш. 13 феврал буд, дар хотир аст 2009. ҳар сол рӯзи ёд будаш аҳлу оила ҳама каса дар ҳамин ҷо аз бобо ёд меорем. нав ширини ҳаёт ҳозир буд. мо пир шидагӣ будем дига ба маслиҳати ҳамдигарӣ мисол як пиёлак чой када мешидем мехӯрдем, ягон ҷо як тамошо мерафтем. албатта разиқ мешем ки ҳамиёро мо надидем. дар 63 солагиш ай дунё гузашт. 63. ҷасади паҳлавон марҳум Саидмумин Раҳимов дар оромгоҳи Лучоб дар қатори дигар бузургони миллат ба хок супурда шудааст ва гоҳ-гоҳе сари қадам пайвандону наздикон, шогирдону ҳамсабақон ба зиёраташ мераванд. мо низ хостем дар фарҷоми наворгирии барнома сари манзилаш равему зиёраташ кунем. ин дар дили ман меистад. ман ҳатман барои фарзандони худам, барои набирои худам ман аз бобоям ҳатман қисса мекунам ва номи вайро то охири умр, то вақти зиндаам номашро пеш мебарам, ҳаракат мекунам. солиён мегузаранд вале корнамоӣ, сарсупурдагӣ ва накҳати пирӯзии абармардони ҷодаи варзиш хосатан дигар намудҳо то дербоз аз хотиро зудуда намегарданд. ахтаре буду омад рафт.